салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Нархтиҷи. Душанбе варота 77. Опа. Салом алейкум бародаро. Душанбе варота 77. Бойна сёнкои нав. Ирӯз бародаро мо ҳам скелетои дарвозаро ҳам вайёра шумо да мефаҳмонем. Дарвоза чӣ хари нархай, чӣ хари нест. Шумо комментарияда менависем ки ичи ва қимата, ичи ва арзонай. Ҳамаша ман мефаҳмонам. Шумо да одди када, сода када нархора шумо да мефаҳмонам. Баъд любой нарх да шумо да месозем. Шумо да мефора дарвозаҳои мисол арзонак ба даватсай мо медуроем 918 мо да экран менависем бародаро. Баъд ай ҳамон рӯи ҳамон кор мекунем. Шумо да мисол 4000 дарвоза дар кора 5000 50000 100000 любой нарх да дорем дарвоза. Мо ягон каса хафа намекунем. ирӯз мо рафтем ина сиёнкара мерем. Айни сар кунем бародари азиз. Дарвозаи товус мегем. این دروازه نوای فقط دروازه نو در دوشنبه وارات 77 میبینید شما نلی چی صد نمود دروازه اینا سیونکا میکنیم اینه اوزی دروازه رزمرش 4 با 3 ای اونا توسوش هم نشونته توسو کردیم نویگری کردیم با این جرا لازر زدیم коробка обналичка светش коричневый свет листои якним профилои 4 ба 4 тарафи стойка дай стойкаш ам талшинаи д дигарош як д размериш 4 ба 3 то 50 километра бе пул мебарем мечаспонем ана установка доставка ҳамаш бепулай нархиш 9800 сомон моделави срвака бародаро инаи модели легендарный меган хайтеки 2024 ирам хай шумо уже шиносен укара сиёнка када будем размериш 3 бараш 4 листои 1 автомобильный краска ручкои дуроз профилои 6 ба 4 тагиш бо швелер дора швелери российская ягон мошини вазбин ам омад озод бромадан мегира ана нархиш 12500 бо ҳамира паделкаша дорем 9000 де намуд дора این دروازه خیلی میدونین دروازه размери 4 ба 3 профилои 6 ба 4 ана автомобильный краска листои 1 ана нархиш 9800 сомон дастои дуроз این دروازه вафли меган ирам дарвозаи хай бигеми пеш буромадагӣ буд бо ҳамира мо бо дига хел кардем коробка обналичка кардем ана листош листои 1/4 листош 1/4 баъд нашод қабурға бисёр рай профило чанқа ҷавз шава ҳамақа жосткис бисёр мешава барои мо 1/4 кардем ана листош 1/4 профилои 4 ба 4 тарафи стойка д стойкашам д ай дигарош 1 д ин нархиш 10800 сомон свети мокри асфальт ина бо дорем коричневый свет и ҳардиш як чизай тайёр наличи ҳастай ирӯз 29 ноябр 2024 каседам ина агар вай бошад наличи дорем айё ҳастай дарвозаи легенда ира бигем лазер меган ира дарвоза 7 ба 4 ай ана листои д профилои тарафи иҷаш 8 ба 4 катиштагиай листои дикати бо болошда ана чи лазер и 22000 сомон ши автомобильный краска 22000 сомон и дарвоза хайтек меган хайтек 2024 ирам хромовый краска ябор айпеш сиёнка ки сифата фақат айпеш сиёнка на тарсида сиёнка каданги бинан ки кленто чхали сифатай и размериш 4 ба 3 ай профилои 6 ба 4 тагишда швелер дора ягон кас швелера наметием мо швелери российский метием болошда 8 ба 4 профил дора ручкои калон ана листои 1/3
краска хромовый краскаи наваи замок дора ана размер 4x3 нархш 9000 сомон. Установка доставка то 50 километра мебараем мечаспонем метем. И дарвозаи афғонӣ мегам ирам легенда дарвозаи афғонӣ нархш 10500 размери 4x3 ала наличи ҳастай касе дар корай ба 918 74 таф занзана мо бо нарша гап мезанем маслиҳат мекунем. Ишам ҳамун хайтекай ишам сиёнка ки ҳамун хайтеки 9000 размери 4x3 листои 1/3 хромовый краска ана установка доставка 9000. дарвозаи нав фақат дар душанбе варота 77 мебинем. бачаҳо шумо лайкҳоро фаромӯш накунед, поделиться кунед. чанқа просмотр шава ҳамиқа хуба. И ҳам дарвозаи хайтек ина иҷош никелай дидем ала автомобилни краска установка доставка 12500 размериш 4x3. тагидам шувелер дора. дарвозаи афғонӣ меган Ҳасан Ҳусейн ҳарша сиёнка ки Ҳасан Ҳусейн я ҷо мерава худо хоҳад ваҳдати бостонӣ меган ира ҷа ваҳдат мерава. бачаҳои ваҳдат касе ҳастай лайкҳоро биҷиқен. ана размериш 3.60 ба 3.30 шид нархиш 10800 установка доставка листои 1.5 ана ручкои калон установка доставка 10800 шид. я одам дута гирифтага ира худо хоҳад мо уже мебарем мечаспонем метим. инами кайфият ина ира бин. опа напанавай пачкай олем ҳамам сафедоро бикани ҳамашонам хали никел мешава. размериш 3.30 ба 3 касе на хайрдор боша 10800 дамети. сифатҳои кор айпеш сиёнка ка бина ба 918 74 таф зан занед любой намо дарвозаро месозем. инаи дарвоза ирам скромни дарвозаи классика ҳилҳилаки бисёр надора касе да хоҳишманда инаи нархиш 9000 даметием установка доставка бурда часпонда метием листои 1.4 профилои 4x4 ана тарафи шардир талшинаи 2 стойкашам 2 коробка обналичка установка доставка 9000. ана бисёр одамо хайтек меган хайтекҳои арзон уҷада дига нархай иҷада дига нархай. як чӣ мегум ягон кас шумода бефоида дарвоза намесоза. ина мираби 4 намуд дора. инаи дарвоза размериш 4 баландиш 2.5 4500 сомон то 50 километра мебарам мечаспонам метавонам мира 4500 сомон бо дора 6500 дора 7500 ба дора 8500 созем тиемшон 2500 да. ин нархиш 4500 мебаранд мечаспонанд метиҳанд. бачаҳо як чӣ мегум шумо да инами дарвозаро шумо метонен бо заказ кинен нархи 7500 шава. бо метонен шумо заказ кинен 10800 шава. як дарвоза 5 сифат дора. ай материалш шумо намепурсед мебинен ҳо уҷада арзон будай охир ту чӣ материалай ҳамун материалшам бояд ами ба инобат гиранд. инаи дарвозаи афғонӣ ама гуфтум кози бародар амира сиёнка ки инами ака заказ кардагиай мода бовар карда заказ кардагиай материала бинен шумо 10800 ҳамира бо дорем 8500 бо ҳамира дорем 12500. ина ишам листи дири флони душам ҳаста ёзи метонем листи дири флони кати заказ кинем бепавай бемало се качество мешава се качество ҳамира ба инобат гирен. шумо мегӯед ки ака мада ина михали ҳамира нархи арзонаш ҳастай мо метонем шумо да бо тавсия тием ки ини хали нарх ҳастай ини хали бай мо худ мо истеҳсол мекунем мо да ҳеҷ ка конкурент шуда наметона. шумо метонем бигӯед ки ака мада инами дарвозаро дига ҷода дидим ҳамхали нархай мо ҳамун шумо да бо ҳамхали арзон ватсапи мо да менависем 918 74 таф любой нарх да месозем метием. лекин шумо сифат вақте талаб мекунен качество талаб мекунен нархаш бо дига мешава. ҳамира ба инобат бигирен. душанбе варота 77 номер 1.
see my dark side. Follow me and I'll show you a good time. I bet you wanna stay and see my dark side. Good time. дӯстони азиз, дар канал меҳмон бошӣ, ҳатман зангулаш қатӣ обуна шавиду я лайк қатӣ дастгирӣ кунед. нархҳои ягон чи дар кор боша ба комментария нависед. ҳама вақт аз мо ҳаракат, аз Аллоҳ баракат.